барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. То бидонанд ӯ бадбахт кия регистратсияҳои фалшивишон тайёр мекунад метия то ӯвора депорт кунанд аллакай аз 1 апрел фармонш мебирояву патент ай 18 солагӣ дода шава. дар ин ҳолат ра штраф намекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, мо имрӯз дар як мавзӯъҳои дар корӣ суҳбат мекунем ва комментарияҳоро мехонем ва саволот ҷавоб мегардонем. Видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед то шумо ба саволотон ҷавоб бигирен аз мавзӯи дар кории мо огоҳ бошед. Дар комментария оиди аблава бисёр савол додестиян айни ҳол чунки аллакай даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ баҳорӣ қариб омадестай ва аз ҳамин сабаб бисёри баъд саволо бо сар шидагия дар ҳамин мавзӯъ махсус камтар суҳбат мекунем. гӯш кунем бо диққат. Яъне бисёри саволҳо дар ҳамин мавриданд ки оё аблава кардан 12 моҳа шидагия, яъне ки даъват кардан ба хизмат 12 моҳа шидагия ё ки не. Ва даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ аз синни чанд сола то чанд солаи ҳамин саволҳо ҳамарӯза бисёри баъд пешниҳод мешаванд. Тамошобинони азиз, даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ 12 моҳа шидагӣ нест ягон хел. Пеш чихеле ки тирамоҳӣ ва баҳорӣ буд айни ҳол нист ҳамун хел ба мисли пештарай. Вале дар моҳҳои январу феврал агар ягон касе ки даъват кардан вай барои номнавис кардан танҳо барои ба қайд гирифтан даъват мекунанд. Мисол мегирем, агар мара дар моҳи ҳамин январ даъват мекунам ба комиссарияти ҳарбӣ ва бо ман ҳам суҳбат мешаванд, ман ҳуҷҷати тасдиқкунанда пешниҳод мекунам. номи насаби ман дар комиссарияти ҳарбӣ ҳаст ва ман ҳуҷҷати тасдиқкунанда мисол военни билет ё ки ҳуҷҷати фарзанддорӣ ҳамин ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунам. ба қайд мегиранд ки Сафаров Сорбон ҳуҷҷати тасдиқкунанда дора ва дар даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ баҳорӣ ҳамин шаҳрванд даъват кардан шава чунки ҳуҷҷатҳои мара ба қайд гирифтагиан аллакай. Вале шахсиятҳое ки ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда надоранд, ягон ҷо намехонанд, яка писар нестанд ё ки соҳиби ду фарзанд нестанд, ин шахсиятҳоро ба қайд мегиранд ки фалон шаҳрванд дар ҳақиқат барои хизмат кардан ба даъват тайёрай ва дар баҳорӣ призов ки аллакай шурӯъ шид. Дорухонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. ба номи насаби ӯ шаҳрванд повистка равон мекунанд ва ба хизмати ҳарбӣ даъватш мекунанд. Ва бо як саволи дигар бисёр ба миён меояд ки оё шаҳрванд дар дохили Тоҷикистон набоша, агар ӯра маҷбуран метавонанд ки ба Тоҷикистон биёранд ва ба хизмат даъватш кунанд. Дар ҳолате ки агар шаҳрванд дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор надора ва ба хонаи ӯ повистка меёранд ва дар повистка агар ягон кас ки имзо мондагӣ набоша ба номи ӯ шаҳрванд парвандаи ҷиноятиро оғоз карда намешава ва ӯ шаҳрванда маҷбуранам ба ҷумҳурии Тоҷикистон намеёранд. Дар ҳоле ки повистка ба хоната роӣ мекунанд ва тахида дар Россия қарор дорӣ ва аз баҷои ягон бародарит ё ки модарит ё падарит имзо мемона, дар ин маврид бояд ки ҳатман ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир бишен ва адои хизмат кунед сол. Ва бисёри нафарҳо боз як саволи дигар ҳам метиҳанд ки оё шахсиятҳое ки донишгоҳ хондагияну военни билет яъне военни кафедра хондагӣ нестанд, ана ҳамин шахсиятҳо барои озод шидан аз хизмат чанд сомон пардохт мекунанд. барои пул пардохт кардан ҳама як суммаро пардохт мекунанд. касое ки хондагиянд айваё кам нест ё касое ки хондагӣ нестанд айваё зиёд нест. ҳама як хел сумма пардохт мекунанд. ва синни соле ки ба хизмат даъват мешава дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ омадагие ки шаҳрванд вақте ки ба синни 18 солагӣ мераса аллакай ба хизмат даъват карда шава, агар ки ӯ нахона ягон ҷо ва ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда надошта боша. мисол
ва то синни 27 солагиро ба хизмат даъват мекунанд. Бисёри касо ҳамин чиза нодуруст мефаҳманд ва мегӯянд ки 27 сола аз хизмат озоде. Не бародаро, 27 соларо ба хизмат даъват мекунанд. ҳамун рӯзу моҳе ки шумо 28 сола мешен, ана ҳамун рӯзу моҳ аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешен аллакай. То 27 солагиро ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд ва як бори дигар қайд мекунем ки аблава ё ки хизмат даъват кардан ба хизмат ягон хе 12 моҳа шидагӣ нест. пеш чӣ хеле ки буд ҳамун хе қарор дорад то ҳозира. ва оиди як чизи дигарам мехоҳам қайд кунам дар ҳаминҷа. авфи муҳоҷиро гуфтагӣ будем ва бисёри нафаро нависонданд ки авф шид ё ки не. касе ки дар ҳамин авф агар депорташ кушода шидагӣ боша дар комментария бинависонад то дигароро ҳам бихонанд. вале касе кушода шидагӣ набоша агар интизор бошен рӯзҳои наздик кушода мешавад. чунки чихеле ки гуфтем 120 000 шаҳрванди тоҷикистон авф карда шид ва депорташон кушода мешавад. касе ки мехоҳад проверка кунад ки депорташ кушода шид ё ки не дар ҳамин амнистия, рақамҳое ки дар рӯи экран аст дар ватсапш бинависен, ӯ бародар проверка мекунад ки депорти шумо ё въезди шумо ба Россия кушодаҳай ё ки маҳкам. дар ватсапи ҳамон бародар бинависонен, ҳамаша ба шумо мефаҳмона ҷавобтон мегардонад. комментарияҳоро мехонем акнун. раҷабзода нависондай: ҳар як сахтӣ ҳикмат дорад. аллоҳ хуб медонад. ба фикри ман аллоҳ ба воситаи шумо ин фиребгаро ошкор кард то дигаро фаҳманд. ин комментарияро дар видеое нависондай ки ман дирӯз як видео кардам оиди видварения хидм кушода шиданаш ва ин бародар ба ҳамун хотир нависондай ки ҳамун касе ки моро фиреб кард, ҳуҷҷати фалшивимон кард, мо ӯро расонавӣ кардем, дар интернет паҳн кардем то бидонанд ӯ бадбахт кияй чияй одаморо фиреб мекунад. ва як бори дигар хотиррасонтон мекунам. номаш Анварай айхуҷандай хеле мардуми тоҷика фиреб мекунад дар Федератсияи Россия. регистратсияҳои фалшивишон тайёр мекунад метия то ӯро депорт кунанд. барои ин чиза мақсад муайян кардан мо видеоро голосҳои ҳамуҷаша монда будем. агар ки ай монтажёр хоҳиш мекунем ҳам голосҳоро биёва дар ҳамин видеорам як бори дигар бимонад то мардум огоҳ бошанд дар фиреби ҳамин гуна нафаро наафтанд. ва рақамҳои ҳамун мошенник дар ҳамун видеорам ҳастай. Анвар ном дора. таваккалаш ба худо, худованд худаш медонад кира ҷазо буда барои ҳар як амали бад. раҳмонов ислом нависондай: акаҷон бахшиш, як савол дорем. чӣ хел қатитон гап занем, илтимос ҷавоб тен ака. саволта метавонед ки дар комментария бинависонӣ бародар ва ма инам хе барнома мекунам, комментарияҳоро мехонам, ба саволо ҷавоб мегардонам. модар тиҷей нависондай: ассалому алайкум дӯсти азиз, ма патент гирифтам. регистратсия то 29 январ буд. ҳозир бошад манам мегӯянд ки ту бояд то 3 рӯз аз сари нав регистратсия мекардӣ, баъд патент протокол мекарданд. илтимос ҷавоб диҳед чӣ кор кунам. агар ки шумо патент супорен, регистратсияи шумо муҳлат дошта бошад, то ҳамун рӯзе ки патента дастрас мекунен муҳлаташ буд нашава, ягон чӣ намекунад. патента ки гирифтен, баъди чанд рӯзаш ки агар регистратсия буд шиданӣ боша, сразу регистратсияро продлит мекунен. тамом. даврон Амонов нависонда: саломат боши сорбон додар, ҳақиқат ҳама вақт ғолибӣ мекунад. худат ҳақ бидӣ, худо эмону инсофи тавфиқат битад ва ғарибора ёрдам мекунӣ. ҳазор раҳмати калон бародар, худованд тарам нигаҳбон боша. кӯшиш мекунем ки ҳама вақт ҳами камакак хизматмон ки айни ҳол расидестай видео кардесем ҳамихе дар хизмат бошем. ва бисёри нафарҳо суханҳои хуб нависондагианд дар иҷа. узр ки ҳама ира хонда наметонем. ба ҳаматон миннатдорима баён мекунам. ҳазор раҳмати калон ки моро тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен ва миннатдорам ай ҳаматон як бори дигар зиндаву сарбаланд бошен. ҳоҷӣ нависондай: агар часни боша баъди 6 ё 7 моҳ патент туғрӣ кунӣ мешава ё ки не? Не бародари азиз, барои патент туғрӣ кардан ҳастанд одамое ки мигратсиони картаро алиш мекунанд, работа мекунанд то ки патент карда битонен. вале бо дар иҷа як гапае ки ана ҳамун мигратсиони картаро алиш кардан и аллакай худаш амали ғайриқонуние. мисол мегирем, ягон кас агар пешниҳод када боша ба ту ки мигратсиони картата алиш мекунам, ин кор аллакай ғайриқонунӣ ҳисоб мехӯрад ва 6-7 моҳ ҳам ки гузашта боша ту патент карда наметонӣ ба часни агар ки вориди Федератсияи Россия шида бошӣ. шоев нависонда: салом бародар, роҳи оҳан кай кушода мешавад? раҳмат. мутаассифона дар мавзӯи кушодашавии роҳи оҳан дигар ягон ахборот надорем. мо
Федияев нависонда якама 3 моҳ мешава омадагиам регистратсия кардагиам патент карда метонам. Бародари азиз, дар ҳолате ки ту дохили Россия мешавӣ ва регистратсияро дастрас мекунӣ, барои гирифтани патент ҳамагӣ 1 моҳ муҳлат дорӣ. То 1 моҳ бояд ки патентам дастрас кунӣ. Вале 1 моҳ ки зиёд шид, штраф мекунанд. 10,000 15,000 рубл штраф мекунанд, баъд мерай патент меспорӣ. Ба ҳамин хотир ин чиза ба назар бигирен, сразу патентотона биспорем баъди гирифтани регистратсиятон. Шарипов нависонда акаи Сорбон як савол дорам, илтимос ҷавоб теҳ. Мактаба тамом кунӣ, не ки соли расон набоша, хизмат мебаранд. Мактаба тамом кунӣ ва 18 сола шидагӣ набошӣ, не бародар. даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ аз синни 18 солагӣ муқаррар шидагӣ. Ҷумахон нависонда салом алейкум акаи Сорбон, рост акама шахсан дина 10,000 рубл комиссия супоридам. Эҳтиёт кунем бародароне ки намедонам ки ҳамин штраф дар оянда депортатсия намекунанд, мефаҳмонден. Ака Пешакӣ раҳмат. Худованд ҳама вақт сарбаланд бошӣ бародарҷон, муваффақият хоҳонем. Не бародари азиз, барои ин штраф депортатсия намекунанд, чунки вақте ки ин штрафа шумо пардохт мекунен барои дер патент кардантон, баъди пардохт кардани штраф аллакай ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунанд барои тоғрӣ кардани патент. Дар ҳоле ки қабул накунанд, агар ягон штрафҳои дигар боша, мисол мегирем, агар вақте ки патент надорӣ штраф мекунанд барои причаткӣ, штраф мекунанд барои дар метроҳо, мисол бемаска гаштан дигар чизҳо, дар ин ҳолат штрафҳоро ки агар пардохт накарда бошӣ, бале имконият ҳаст ки вақти биромаданда депортат кунанд бародар. Акрамов нависонда акаи Сорбон да 1 моҳ успед накардам, меган аз байн мебаранд, ҳамин меган да 1 моҳ споро. Бале бародар азиз, патента дар назар дошта бошӣ, дар муддати 1 моҳ патента биспоро. Аз байн намебаранд, вале штрафат мекунанд бародар. Ислом нависонда салом алейкум ака, як савол дорам. Ака аблава 1 сол шудагӣ, роста я мегап ёки не? Не бародар азиз, мо оиди чиз фаҳмондем ва гуфтем ки гап дурӯғ ай. Карахонова нависонда салом, агар патент кунему кор накунем мешава? Бале, мисол мегирем, агар мигратсиони картаи шумо работа нависондагӣ ва шумо патент намекунед, дар рейд шуморо дастгир мекунанд, мигратсиони карта дар работа нависондагӣ, меган барои чӣ патент накардӣ ва мегӯй ман кор накардестам, боварат намекунанд. چه دکزد میکنی که تو کار نکرده است او بوده و همین خاطر وقتی که رابطه نویسندگی پتنت کنین تا که در همین ریدها وقتی میگراسیونی کارتا در رابطه نویسندگی باشه پتنت نداشته باشه اگر میتونن که بگیرن ویدورینیت کنن یا که دپورت کنن. اولوغبک نویسنده اولی هم 200,000 نشیده. نه برادر عزیز، خواهش کردم همه کی دستگیری کنن، لیک متاسفانه کردن یا ممکن کم دستگیری کردن به همین خاطر تا حالی 200,000 نشیده کانال ما وقت داره باشه اوسا ممکن که همین ما با 200,000 ابونچی برسیم. زارا نویسنده سلام اکا اقلا یک سوال ما جواب تین. من 17 ساله‌ام، بعد یک ماه 18 میشم. پتنت کنم штраф میسپارم مرام؟ نه، در حالی که تو 17 ساله بعد یک ماه 18 ساله میشه، یعنی 18 ساله کشیدی قانونگذاری روسیه مقرر کرده که پتنت ای 18 سالگی داده شود. در این حالت را штраф نمیکنه. اعظم نویسنده سلام علیکم اکای سوربون، ویدیو زور گپ نیست، در پناه خدا باش. یک سوال داشتم. аблава кай сар мешавад? илтимос ҷавоб диҳед ака. даъват ба хизмати ҳарбии баҳорӣ аллакай аз 1 апрел фармонш мебирояву даъват кардан оғоз мешавад то 27 мая давом мекунад. бародарои азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. дар канали мо ҳатман обуна бошед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.